قبل از آغاز رقابت امروزه سرود ملی کشور بلاروس صدا می‌دهد. Ladies and gentlemen, please, if you're able, please stand. If you're able to, for the national anthem of Belarus. دیاری آن جمندی ما با بختی ما سری عزیزی تو بلند باد سعادتی تو دولتی تو بگذن باد سیدوری زمانه ها رسیده ایم با زیر پرچمی تو صف کشیده ایم زنده باش ای وطن تاجیکستانی آزادی من برای من نامی ما تو از روی ассалому алайкум бинандагони гиромӣ мухлисон ва алоқамандони футбол шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии дуюми байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаҳои мунтахаби ҷавонони то 20 солаи тоҷикистон ва беларус мисли бозии якум ки рӯзи 7 июн сурат гирифт имрӯз 10 июн дар варзишгоҳи талко аренаи шаҳри турсунзода дастаҳои ҷавонони тоҷикистон ва беларус ба масофи ҳам меоянд ва албатта қабл аз оғози рақобати имрӯза ҳайатҳои аввалияи ҳарду дастаро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард ва ман ёдовар мешавам ки натиҷаи бозии якум ғолибро муайян накард рақобат бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфта буд. инак дӯстони гиромӣ ҳайати асосии дастаи мо барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. дар хати дарвоза муҳаммад абдулаҳадов рақами 1, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд рақами 17 капитани даста баракатулло неъматуллозода, рақами 15 фарҳод амирӣ, рақами 19 азизбек далиев, рақами 25 фирдавс раҳимов, ним муҳофизатгарон ҷовидон хушвақтов, рақами 8 рақами 5 муҳаммад муҳаммадзода, рақами 24 александр мухин, рақами 9 билол бобоев, ҳамлагарон рақами 21 рустам камолов ва рақами 13 шерзод раҷабов ҳастанд. сармураббии даста милош костич аз кишвари словения. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза дар ҳайати зерин кор мекунанд. довари марказ абдулло давлатов аст, ба ӯ дар канорҳо вафо қараев ва фарҳод куралов кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум амирҷон хоркашев мебошад. комиссари бозӣ абдулло соқиев ва нозири доварон абдураҳим бобоев ҳамаи
нафароне ки дар боло ишора кардам аз кишвари мо аз тоҷикистон ҳастанд. ҳайати асосии дастаи беларус барои бозӣ дар рафти рақобати имрӯза куллан тафовут дорад аз он ҳайате ки дар бозии гузашта сиёди мураббиёни дастаи мунтахаби мазкур вориди майдон карда буданд. дарвозабон рақами 12 Макар Масленников, рақами 2 Башко Яҳор, рақами 3 Артем Актауф, рақами 18 Дмитрий Жанисенко, рақами 21 Матвей Соколовский, рақами 14 Андрей Балван, рақами 20 Кирилл Малых, рақами 7 Микита Шаула, рақами 15 Радзиван Майдзе Ведзю, рақами 19 Тимофей Симоненко, рақами 17 капитани даста Микита Люкевич ва сармураббии даста Виталий Павлов ба ҳисоб меравад. Инак дӯстони гиромӣ, бозӣ шурӯъ шуд ва дар рафти рақобати имрӯза ҳайати дастаи ҷавонони то 20 солаи кишвари Беларус бо пиранҳои ранги сафед ворди майдон шуданд. рақиби онҳо дастаи мо бо пиранҳои ранги сурх ба майдон баромаданд. дар бозии даври гузашта, яъне рақобати қаблие ки бо иштироки ин ду даста буд, ғолиб муайян нашуд. тавре болотар гуфтем ва рақобат бо иштироки ин ду даста бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима гардид. аслан дар нимаи аввал махсусан бозии дастаи мунтахаби ҷавонони кишварамон чандон хуб набуд, чандон қонеъкунанда набуд, вале ба ҳар ҳол мо баъдан дар рафти қисми дуюм тавонистем ҳисобро баробар кунем. лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва барои мову шумо ҳамон ҳолатро пешниҳод мекунанд. дар рафти бозии қаблӣ Денис Овсянников тавониста буд ки аллакай дар дақиқаи шашум Беларусро ба пеш барорад, аммо баъдан Ибод Икромиддинов дар дақиқаи дуюм илова гардида дар поёни рақобат ҳисобро баробар кард ва бо ҳамин дастаҳо 1-1 бозии худро мусовӣ ҷамъбаст карданд. аммо аз он ҳайате ки дар бозии гузашта буд ва ҳайате ки имрӯз ҳаст, агар мо ба тими Беларус махсусан назар андозем, пас тафовутҳои ҷиддиро дар ҳайати ин даста мушоҳида карданамон мумкин. 11 нафар футболбозони ҳайати аввалияи имрӯза он нафароне ҳастанд ки дар рафти рақобати қаблӣ дар қисми дуюм ба майдон баромаданд. бархурди бозигарон дар ин ҳолат ва вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор мегирад, яъне ба пуррагӣ истоди мураббиёни дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвари Беларус таҳти роҳбарии Виталий Павлов ҳайатро иваз карданд. аммо дар ҳайати мо дар маҷмӯъ ба фарқ аз бозии гузашта 4 тағйирот дида мешавад. дӯстони гиромӣ, аз ҷумла Масрур Ғафуров имрӯз аз дақиқаи аввал нест, Юнус Исматуллоев ҳамчунин, Ҳоҷӣ Абдуманнон ва Азизбек Муратов. ҳамин 4 нафар бозигарон имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон нашуданд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Баракатулло Неъматуллозода ба хато роҳ дод ва тавре довар ишора мекунад баъд аз садои хуштаки ӯ бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бибинед. капитани мо андаке дер кард ва баъдан маҷбур шуд бо боз доштан аз пироҳани ҳариф пеши роҳи бозигари дастаи ҷавонони Беларусро бигирад. вазъияти стандартӣ аст бо ҳамон ҳолате ки мо шумо чанд лаҳза пештар аз ин дидем. баъд аз вайрон шудани қоидаи бозӣ ва барои иҷрои зарба футболбози рақами 7 Микита Шаула тайёрӣ мебинад. зарба рост иҷро мешавад ва чӣ гуна гол аст. дӯстони гиромӣ, дар ин лаҳзаҳо ин дафъа акнун дар дақиқаи 4 ба дарвозаи худ гол сар дода истодем, ҳатто 2 дақиқа пештар аз оне ки дар бозии гузашта буд. ва тавре мо шумо мебинем Микита Шаула бо иҷрои бисёр ҳам олӣ ва дурусти зарбаи ҷаримавӣ тавонист ки ҳисобро кушояд. инҷо ҳам мавқеъгирии футболбозони мо дар девори дифоӣ ва ҳам албатта мавқеъгирии дарвозабонамон саволҳои зиёдеро ба вуҷуд меорад. аз болои сари девори дифоӣ ки мебоист ҳамин паҳлӯи дарвозаро пурра маҳкам кунад, тӯб мегузарад ва дарвозабон ҳам наметавонад бо ҷаише ки дошт ба тӯб бирасад. бо ҳамин дар дақиқаи 4 аллакай ҳисоб кушода мешавад ва Микита Шаула ҳам дастаашро ба пеш мебарорад. бисёр
иҷрои дуруст ва олии зарбаи ҷаримавиро дар ҳамон ҳолат мо шумо аз сӯи Микита Шавла дидем. хуб, ин албатта оғози бозӣ аст. ҳоло бачаҳои мо бояд диққати худро ба якҷо ҷамъ карда барои баромадан аз ин ҳолат ва умуман нишон додани як бозии хуб ҳунарнамоӣ кунанд, зеро тавре медонем марҳилаи санҷиш ва омодагии дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар ба бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё аллакай шурӯъ шудааст ва дар тирамоҳи имсол дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишварро бозиҳои марҳилаи интихобӣ ба ҷоми Осиёи дар пеши истода ки соли 2025 сурат мегирад интизор аст. мо умедвор мешавем ки албатта дастаи мо ҳадди ақал барои баромадан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ибтидо талош мекунад ва баъдан он ҷо ҳам барои нишон додани натиҷаи хуб мубориза мебарад. Вставай, барака, кара! Вихо! Вихо! Туп дар ихтиёри футболбозиҳои дастаи Беларус тавассути канори рост талоши онҳо натиҷа надод. Акнун ҳуҷумро ба канори дигар мекӯчонанд ва вуҷуд доштани офсайд инҷо ошкор мешавад барои Микита Люкевич. як бори дигар метавонед бибинед ин ҳолатро. бале, офсайд вуҷуд дошт. тавре маълум аст дастаи наврасон ва ҷавонони кишвари Беларус аз ҷумлаи дастаҳои миёнаҳоли футболии кишвари Аврупо эътироф мешаванд, вале баъзан вақт албатта аз миёна ҳам поинтар, чун мо дар мусобиқаҳои гуногуни марҳилаҳои интихобии чемпионатҳои Аврупо байни наврасони ҳам 17 сола ва ҳам ҷавонони 20 сола ҳунарнамои дастаҳои ин синни соли кишвари Беларусро дар солҳои қаблӣ дидаем. Чандон натиҷаҳои баланд ва шоиста надоранд. аммо бо бештаре аз бозигарони ҳамин синну соли Беларус бозигарони мо аз он ҷиҳат шинос ҳастанд ки ҳамасола дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвари мо дар мусобиқаи байналмилалие ки дар шаҳри Минск сурат мегирад ҷоми рушд иштирок мекунанд ва онҷо албатта дар маҷмӯъ бо муҳити футболи кишвари Беларус ва баъзан вақте бо худи бозигарони ин кишвар ҳам рӯбарӯ мешаванд, бо футболи ин кишвар аз наздик ошноӣ пайдо мекунанд, махсусан аз ҳунарнамоии ҳамсолони худ аз кишвари Беларус. тубро нигоҳ медорад дар ин лаҳзаҳо Александр Мухин ва ҳамдастаҳои ӯ акнун бояд ҳуҷумро оғоз бахшанд. хуб, дар тарҳи ҷойгиршавие ки ҳамин лаҳзаҳо мо шумо дида истодем, Александр Мухин ба ҳайси дифогари канорӣ аз самти рост бозӣ карда истодааст, ҳарчанд ӯро дар суратҷаласаи бозии имрӯза ҳамчун ним муҳофизатгар барои мо нишон додаанд. имконияти хуб аст барои бачаҳои мо барои роҳандозӣ кардани ҳамла ва инҷо зарбае ки иҷро шуд аз сӯи Рустам Камолов буд, аммо бенатиҷа. ҳамла давом меёбад тавассути канори рост. талошҳои Азизбек Далиев, паси ӯ Рустам Камолов бисёр ҳам хуб. туб боқӣ монд дар ихтиёри бачаҳои мо. Александр Мухин ирсоли туб аз сӯи ӯ, вале на он қадар партофти хуб. Александре ки аз кишвари Русия даъват шуд, ӯзодаи Тоҷикистон аст, аммо чанд вақти охир дар Русия истиқомат мекунад. мебоист ба дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар кӯмаки зарурӣ расонад, аммо дар бозии гузашта ва ҳамчунин дар дақиқаи аввали бозии имрӯза чандон ҳунарнамоии боварибахши ӯро дар майдон намебинем. ва ҳолате ки барои Рустам Камолов буд, то лаҳзае ки ӯ тубро мехост кор кард кунад, аллакай аз назди ӯ тубро
дактараш барои бозигари дигари мо бозигари рақами 13 Шерзод Раҷабов буд. Ҳамон ҳолатро акнун пешниҳод мекунанд. аллакай дифоъгарони дастаи Беларус ҳамон ҳолатро бартараф карданд. бо ду ҳамлагар мо бозиро шурӯъ кардем. Инҳо Рустам Камолов ва Шерзод Раҷабов ҳастанд. яке рақами 21 ва дигаре рақами 13. ҳуҷуми навбатии дастаи Беларусро мебинем. тӯб аз майдон берун шуд ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Беларус аст дар ин ҳолат. Никита Люкевич, капитани даста, барои ҳамдастояш зарбаи кунҷӣ кор кард. хуб чизе ки мо маъмулан дар рафти рақобатҳо бо дастаҳои аврупоӣ доимо эҳсос мекунем ин аз нигоҳи ҷисмонӣ рушди хуб доштани футболбозон аз ин кишвар аст. яъне қадду қомати онҳоро бубинед чӣ гуна баланд аст ва ин дар вазъиятҳои стандартӣ бисёр кӯмакашон ҳам мекунад. партофти навбатии тӯб ва бозам вазъияти хатарноки навбатӣ ба вуҷуд меояд, аммо андаке тавре дидем партофти тӯб аз сӯи Никита Шаула ноаниқ буд ва бо ҳамин ин ҳуҷум бартараф шуд. ҳамзамон тӯб аз майдон ҳам берун баромадааст. як бори дигар рафти ҳамин ҳуҷумро бори дигар барои мо шумо пешниҳод мекунанд. фишор зиёд аст аз сӯи дастаи ҷавонони Беларус ва бубинед онҳо дар назди дарвозаи мо ҳар лаҳза кӯшиш карда истодан фишор биёранд ва имкониятҳои голзаниро пайдо кунанд. тавсии канори чап инҷо ҳуҷумро густариш бахшидан мумкин барои футболбозони мо. имконият мумкин аст ҳатто дар рафти инаксу ҳуҷум пайдо ҳам шавад. Билол Бобоев бисёр ҳам зебо ҳаракат мекунад, аммо ба танҳоӣ мушкил аст ва аз ӯ тӯбро мегиранд. хуб чӣ дар бозии якум ва чӣ дар бозии имрӯза дастаи ҷавонони кишвари Беларус бисёр бо боварӣ дар майдон ҳаракат мекунанд ва то бубинед дар лаҳзае ки имкон буд зудтар ҳуҷум давом ёбад, вале ин корро футболбозони ин даста накарданд. зуд мураббии даста Виталий Павлов ба назди шогирдонаш омад ва ин хатои онҳоро ишора кард. қоидаи бозӣ вайрон шуд. каме нофаҳмӣ байни бозигарон. ва довар зуд ба назди худ анамон ду футболбозе ки чанд лаҳза пештар аз ин бархӯрданд ва як танишҳои лафзӣ ҳам байни ҳам доштанд даъват карда истодааст. ирсоли тӯбро мебинем ба дохили ҷаримагоҳ. дарвозабони мо аввалин шуда баромад ва Муҳаммад Абдуллаҳадов ҳамон ҳолатро бартараф кард. аммо бозёфти тӯб боз ҳам аз сӯи дастаи ҷавонони Беларус аст ва пайдар ҳам партофтои тӯб ба наздикии дарвозаи мо. Александр Мухин дар ин ҳолат наметавонад ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. аз ҳайате ки соли гузашта дар ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола иштирок карда буд, хело тағйиротҳо дар ҳайати кунунии дастаи мунтахаби ҷавонони кишварамон дида мешавад. албатта онҳо ҳамчун асос барои дастаи мунтахаби ин синни сол эътироф мегардиданд, аммо тавре мебинем бинобар сабаби осеб доштан баъзе аз онҳо имшаб рӯз имкон надоранд то дар ҳайати дастаи ҷавонони то 20 солаи кишвар иштирок кунанд. махсусан чанде аз бозигарони хатти дифоъ набуданашон эҳсос мешавад. Шерафган Саидов, Диловар Ҷамшедзода ба қатори
ҳамин гуна бозигарон дохил мешуданд. як бор дигар лаҳзаи вайрон шудани қоидаи бозиро барои мо шумо нишон медиҳанд. Кирилл Малих дар ҳамон ҳолат ба хато роҳ дод. дар ибтидои рақобати имрӯза ҳоло суръати бозӣ чандон баланд нест, аммо интизор меравад ки ҳатман шояд дар миёнаи қисми аввал мо ҷолибияти бештареро дар бозӣ бубинем. аз авт тӯб ба бозӣ дароварда шуд. дифогарони беларус ин ҳолатро бартараф мекунанд ва дар лаҳзаи мубориза дар дохили ҷаримагоҳ ба хато роҳ дод Билол Бобоев. бештар аз бозигароне ки ба ҳайати дастаи ҷавонони то 20 солаи кишвар ҷалб шуданд узви дастаи барқчии шаҳри ҳисор мебошанд ва тавре медонед ин мавсим дастаи барқчӣ дар лигаи олии футболи кишвар ҳунарнамоӣ дорад. дар ибтидо ҳарчанд натиҷаҳои дастаи барқчӣ чандон бад набуд, яъне дар се даври аввал 1 ғалаба ва 2 мусовӣ, аммо баъдан тавре мо дидем мушкилиҳо сар шуд ва дар бозии охир шогирдони Юсуф Рабиев он қадар натиҷаи хуб нишон намедиҳанд. суръатафзоии бозигари мо дар ин ҳолат ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ба хато роҳ дод Шерзод Раҷабов. як бори дигар метавонед бубинед ҳам Азизбек Далиев ва ҳам Шерзод Раҷабов ба самти тӯб медавиданд, аммо ҳардуи онҳо ҳам муваффақ шуда натавонистанд. аут ба фоидаи дастаи беларус аст. аслан дӯстони гиромӣ, бояд як нуктаро ишора кунем ки хуб аст ки вақтҳои охир дастаи мунтахаби кишварамон дар арафаи бозиҳо ҷамоатҳои таълимӣ тамринӣ мегузаронанд ва баъдан дар ҳар як равзанаи муайян шудаи фифа бозиҳои худро барпо мекунад. баъзан вақт бозиҳои рафиқона, баъзан вақт мусобиқаҳои тиҷоратие ки тими миллии мо вақтҳои охир иштирок карда истодааст ва ҳамин минвол фикр дорам дар ҳар як равзанаи муайян шудаи фифа барои бозиҳои дастаҳои мунтахаб бояд дастаҳои наврасон, ҷавонон ва олимпии кишвар ҳам ҳамин гуна бозиҳои худро бояд доир кунанд. зеро тавре медонед ин бисёр муҳим аст барпо кардани бозиҳои байналмилалии рафиқона, бозиҳои дӯстона аз як тараф сатҳи омодагии бачаҳои моро нишон диҳад, аз ҷониби дигар албатта барои касби таҷриба, барои иштирок дар бозиҳои дигари байналмилалӣ ба мо кӯмак мекунад. аз ҷумла дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи кишвар дар Имороти Муттаҳидаи Арабӣ 2 бозӣ гузаронд дар моҳи июн ва дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар ҳам инак 2 бозӣ мегузаронад бо ҳамсолони худ аз кишвари Беларус. вазъияти стандартӣ ҳоло хоҳем дид ки аз ин имконияти худ бачаҳои мо чӣ гуна истифода мебаранд. маъмулан агар дар муқобили ҳамин гуна дастаҳо партофтҳо ҳавои сурат гиранд ба дохили ҷаримагоҳ, яъне ирсолҳои баланд, пас муваффақ шудани бозигарони мо андаке мушкил мешавад. аммо тавассути таркиббороиҳо, тавассути бозигузориҳо ҳаракат кардан ва фикрам ба мақсад мувофиқ аст дар ҳамин гуна лаҳзаҳо.
зарба заминоки иҷро шуд ва бо расиш ба ки аз майдон берун шуда? Бо расиш ба бозигари дастаи Беларус. вазъияти стандартии навбатиро мебинем. барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад Ҷовидон Хушвақтов. мисоли ту ба сӯи ӯ ва ин ҳолат бартараф мешавад. дифогари охирине ки боқӣ монда буд аз ҳайати беларусиҳо тавонист тамом ҳолатро дуруст пай барад. аз назди дарвозаи худ дур нарафт ва тубе ки ирсол шуда буд онро бубинед дар ҳамин ҳолат бартараф мекунад Матвей Соколовский. боз як партофти дигар аз сӯи бозигарони мо. оҳиста фаъол мешаванд бозигарони мо. акнун аут ба фоидаи дастаи мо аст. Александр Мухин барои аз аут ба бозӣ даровардани тӯб тайёрӣ мебинад. Азизбек Далиев тӯбро аз даст дод. Александр Мухин ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуда истодааст. хуб зудтар имкони партофт кардан буд барои Александр, вале намедонам аз чӣ бошад ки хост ба пуррагӣ тавассути канор ҳаракатро давом диҳад ва баъдан ирсоли тӯбро анҷом диҳад ба ҳамдаставояш ва дар натиҷа шумо ҳам дидед ки тӯб аз майдон берун баромад. албатта вақте мо бозигаронро аз хориҷ даъват мекунем, яъне ман дар назар дорам футболбозони тоҷике ки дар чемпионатҳои хориҷӣ ҳунарнамоӣ мекунанд, мо аз онҳо интизориҳои зиёд дорем ва маъмулан бояд онҳо низ аз дидгоҳи ҳунару маҳорати худ дар майдон тавре бозӣ кунанд ки гӯем боиси аҳсану офарин хондан бошад ба ҳунару маҳорати онҳо. вуҷуд доштани офсайд боз ҳам ошкор шуд барои дифогари канори чап Матвей Соколовский ва бо ҳамин рафти ҳуҷуми охирин дастаи Беларус хотима ёфт. дар маҷмӯъ дар ҳамбарҳамӣ зиёд аст. дар бозии ҳарду даста бебандубурӣ зиёдеро мушоҳида карданатон мумкин ва он танҳо ба бозии футболбозони як хат, яъне барои мисол хатти дифоъ, хатти нимуҳофиза ё хатти ҳамла рабт надорад. дар маҷмӯъ чунин ҳолат ҳоло дар ибтидои бозии имрӯза мушоҳида мешавад. ва тавре ман болотар гуфтам, аз бозии якуми дастаи мунтахаби ҷавонони тоби солаи кишвар ҳам коршиносон ва мухлисон алоқамандони футболи меҳан чандон қаноатманд набуданд аз бозӣ махсусан. ҷо офсайд вуҷуд дошт ва фикр мекунам дастаи мо ба ҳар ҳол иқтидор ва тавоноии онро дорад ки бозӣ беҳтар нишон диҳад. бори дигар ҳолате ки офсайд дида шуд такроран барои мо шумо пешниҳод мекунам. тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ монд. хело ҳаракатҳои хуб буд дар марказ аз сӯи Муҳаммадзода. тавассути канори чап бояд ин ҳуҷум акнун давом ёбад. Муҳаммадзода ирсоли на он қадар хуб, аммо ба ҳар ҳол тӯб ба назди Азизбек Далиев омад. ӯ мехоҳад дар майдон яке аз бозигарони меҳварӣ бошад, яъне Азизбек Далиев, ва ҳаракатҳои бисёр зиёд ҳам дорад. тӯб ба назди Азизбек омад. зарбаи ӯ ва бисёр ҳам хатарнок буд инҷо. бо пои чап тавре дидед зарбаи ҷӯ кардаи Азизбек Далиев инҷо дида шуд, аммо каме баландтар. дастпарвари футболи мактаби футболи Регат Парвази Турсунзода аст ва солҳои охир ҳайати дастаи
хуҷандро намояндагӣ мекунад Азизбек Далиев. бори дигар зарбаи задаи ӯро метавонед бубинед. қарорро фикр мекунам вобаста ба ҳамон ҳолате ки буд дуруст баровард барои худ, яъне иҷрои зарба, аммо дар иҷрои зарба андаке гӯем хатоӣ аз он ҷиҳат буд ки баландтар зарба иҷро шуд сӯи дарвозаи ҳариф. хуб, бархурди ду футболбоз дар маркази майдон ва зуд аз табибони ҳар ду даста хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд ва ба футболбозони худ кӯмак расонанд. ҳатто ишорае ки табиби дастаи ҷавонони тобистсолаи Беларус дошт, ин ба он маъно буд ки бояд бозигари ин даста иваз карда шавад. дӯстони гиромӣ, ҳоло ба ҳар ду бозигар ёрии аввалияи тиббӣ мерасонанд. аз ҳайати дастаи мо Фирдавс Раҳимов муҳофизатгар каме осеб гирифтааст ва аз ҳайати дастаи Беларус бошад Кирилл Малих, бозигари рақами 20. хуб, дар ҳайати мо ҳам ҳатто ивазшавии футболбоз аз эҳтимол дур нест. ин лаҳзаҳо барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст Миқдод Розиқов, футболбози рақами 2. бархурде ки байни ду футболбоз буд воқеан ҳам ҷиддӣ аст ва инҷо баъд аз кӯмаки тимӣ расонидан ба бозигари рақами 20 дастаи Беларус мо мебинем ки дар ҳайати ин даста тағйирот сурат мегирад. барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст футболбози рақами 8 Артем Соколовский. бале, инак мо аввалин тағйиротро ҳам дар бозии имрӯза дидем. хуб, дар ҳайати дастаи мо ҳам инҷо тағйирот сурат мегирад ва якбора ду нафар иваз мешаванд. дӯстони гиромӣ, болотар гуфтем ки Миқдод Розиқов барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истода буд. ӯ не, балки нафарони дигар ҳоло тайёрӣ мебинанд. бозигари рақами 12 Шаъбон Наимов ба майдон мебарояд. ӯ ба ҷои бозигари рақами 13 Шерзод Раҷабов вориди майдон шуд ва ҳамчунин бозигари рақами 24 Александр Мухин ҳам майдонро тарк кард ва ба ҷои ӯ бозигари рақами 12 бозигари рақами 2 барои мо шумо нишон дода мешавад Миқдод Розиқов ворид шуд. хуб, футболбоз дигаре ки ба майдон баромад ин рақами 7 Масрур Ғафуров аст. дӯстони гиромӣ, ҳамлагари марказӣ. партофти тавили тӯб, аммо инҷо вуҷуд доштани офсайд аз аввал маълум буд. баъд аз чанд лаҳзаи исте ки дар рафти бозӣ ба вуҷуд омад, баъд аз бархурди бозигарон дар маркази майдон, ин ҳамчунин имкон дод то об нӯшанд бозигарони ҳар ду даста ва худро омода кунанд барои идомаи рақобат дар қисми якум.
қоидаи бозӣ вайрон мешавад. дар ин ҳолат акнун иштибоҳ аз сӯи Баракатулло Неъматуллозода ба назар расид ва ӯ бар муқобили Тимофей Симоненко қоидаи бозиро вайрон кард. Bilal, Bilal. Emom, hoca buta. Bilimatina. Yo, Emom. боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ, аммо ин дафъа тавре мебинед аз масофаи нисбатан дуртар, аммо дар назди тӯб Микита Шаула қарор дорад. ҳамон нафаре ки чанд лаҳза пештар аз ин ба задани гол муваффақ шуда буд бо ҷои зарбаи рост аз вазъияти стандартӣ. хуб, қоидаи бозӣ вайрон шуд бар муқобили бозигари мо Муҳаммад Муҳаммадзода. ва ҳоло боз ҳам аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянду кӯмаки таъҷилии тиббӣ расонанд. як бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. дар маҷмӯъ дӯстони гиромӣ, дар 30 дақиқаи сипаришудаи рафти рақобати имрӯза ғайр аз ҳамон ҳолате ки вазъияти стандартӣ буду зарбаи рост иҷро гардида ба гол оварда расонид дар дақиқаи 4-уми рақобат, дигар мо вазъиятҳои хатарнокро аз ҳарду ҷониб ҳам надидем. ман имкониятҳои хуби голзанӣ дар маҷмӯъ кам ба вуҷуд омада истодааст дар рафти бозии имрӯза. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Беларусро мебинем. вазъияти хатарнок ба вуҷуд омаданаш мумкин буд. то ҳанӯз ин хавфу хатар албатта боқӣ мемонд, аммо ба ҳар ҳол бозигарони мо тавонистанд ин ҳолатро дуртар кунанд. аммо бибинед дар бозёфти тӯб зуд футболбозони Беларус чӣ гуна муваффақ мешаванд ва мавҷи ҳуҷуми навбатии худро роҳандозӣ карда истоданд. каме нофаҳмӣ байни бозигарони мо дар лаҳзаи қаблӣ агар ба канори дигар таваҷҷӯҳ мекард бозигари мо варианти бисёр муносиб пайдо мешуд барои густариш бахшидани ҳамла. яъне тавассути канори чап имконияти бениҳоят хуби роҳандозии ҳамла вуҷуд дошт. خب دوستان گرامی در مورد تغییرات چون بالاتر حرف زدیم بازیگر سومی که از میدان از هیئت تیم گرفته شد این بازیگر رقم 25 فردوس رحیموف بود و با جای او به میدان رقم 2 طور ما دیدیم مقداد رزیقوف برآمد. توپ در اختیار فوتبالبازان دسته بلاروس باقی میماند. و از نگاه البته کنترل توپ، از نگاه فوزی نقطه‌ای که توپ در اختیار حریف بود آنها برتری دارند و این لحظه ها ما و شما شاهد خطای نوبتی بازیگرانمون میشیم در داخل جریمه‌گاه و داور مرکز عبدالله دولتوف هم به شک و تردید به نقطه جوی ضربه 11 متری اشاره کرده است. توجه کنید به همین حالت بازیگری رقمی 15 ما در حالت قبلی فرهاد امیری از به احتیاطی خود به حریف رفته برمیخورد. همینجا کمی به پای حریف برخورده بود و این باعث برای میشود که داور به نقطه اجرای ضربه پنالتی اشاره کند.
خب پنالتی تعیین کرده شد دوستان گرامی. اکنون برای اجرای ضربه تیاری می‌بیند ارتیوم ساکالوفسکی. ضربه او و به یگان شانس برای دروازه‌بان ما. حساب 2-0 شده است در دقیقه 35 رقابت. بازیگری که از کرسی فوتبالبازان نوبت‌پای در رفت نیمه اول وارد میدان شد با زدن گل دست یافت و او در دقیقه 35 به خطا پنالتی را به دروازه ما روان کرد. و یک بار دیگر همان حالتی که قاعده بازی ویران شد برای ما شما پیشنهاد میکنم و بعدا لحظه که پنالتی اجرا شد. دروازه‌بان به سمت چپ جهید اما ضربه باشد طوری میبینید بعد طرف دیگر روان شده بود. خب تا همین لحظه طوری بالاتر گفتیم هجوم‌های خطرناک با اشتراک بازیگران ما نبود. اینجا باز توپ را از دست میدهند فوتبالبازان ما و وضعیت خطرناکی نوبتی ممکن است پیدا شود اما دروازه‌بان کمی پیشدستی کرد و محمد عبدالله هدف توانست که همون حالت را برطرف نماید. ویران شدن قاعده بازی اینجا به نظر میرسد کمی به احتیاطی فوتبالبازان ما هم بود و ببینید زود چگونه بلاروسی ها توپ را به بازی درآورده ایستادند. در همین گونه لحظه ها البته بازیگران ما بعضن وقت اصلا زیاد به توجه هستند. یعنی ببینید ممکن بود بعد از ویران شدن قاعده بازی به صدای که دوور فوتبالبازان رقیب توپ را به بازی درآورند. بازیگران ما شاید با گمان آن که حالا رد و بدل فکرها می شود و بین هم بحث و مناظره میکنند. چند لحظه باز ایستادند و حریف در این بین زود توپ را به بازی درآورد و لکه موقعیت خالی مانده را نزدیک بود که بسیار هم خوب و با ثمر استفاده برند. و اگر اهمیت داده باشد با یک پاس فوتبالبازان دسته بلاروس با بازیگری خط حمله خود توپ را رسانیدند. برای رخنه کردن دروازه ما ممکن بود باز یک فرصت دیگر با فایده دسته مهمان پیدا شود. جاویدان خوشبختov پس میدهد به کنار چپ. ارسال نوبتی توپ را میبینیم و اکنون طوری به نظر رسیده است توپ از میدان بیرون میشود و با همین هجوم نوبتی ما باز هم به ثمر است. عموما یک مضمون و محتوای معین کسب نکرده ایستاده از حمله های تشکیل میکرده دسته ما، چون بعضا وقت میبینیم پرتافت های طویل توپ به این کنار یا به اون کنار صورت میگیرد، اما بعد از اون چی منطقاً چی زنجیره باید باشد اینجا برای راه اندازی حمله نافهم و باقی میمونند. شاید بعد از تنفس البته وضع اندکی بهتر شود. ما امید میبندیم به هر حال تا تنفس هم طوری میبینید وقت چندان زیاد باقی نمونده است. شماره تغییرات ها محدود نیست دوستان گرامی، غیر از اون سه تغییراتی که در قسم اول بود. اینجا هجومی فوتبالبازان دسته بلاروس به نظر رسید
боз студент мураббиёни дастаи мо метавонанд дар қисми дуюм футболбозони дигаре ки дар курсии бозигарони навбатпой қарор доранд онҳоро низ ба майдон бароранд. махсусан вақте ба рӯи хати бозигарони ҳайати эҳтиётӣ даста таваҷҷӯҳ мекунем, зуд чашмамон ба ду чеҳра меафтад ки ба ҳайати тими миллии кишвар ҷалб мешаванд. фишор меорад инҷо ва тӯбро мегирад Масрур Ғафуров. гузариши бисёр хуби ӯро афтониданд ва инҷо довар чӣ ишора мекунад? пеналти. бале, корти зард ба дарвозабон Макар Масленников ва тавре мо шумо мебинем дар ҳамон лаҳза гузариши бисёр хуби Масрур Ғафуров дида шуд. ибтидо аз дифогари ҳариф фишор оварду тӯбро гирифт, баъдан ҳаракат сӯи дарвоза буд, дарвозабонро ҳам дар ғафлат гузошт, фиреб дод ва инҷо акнун саҳнаи такрориро барои мо шумо ҳамин лаҳзаҳо пешниҳод мекунанд. ва бале дӯстони гиромӣ, ҷои шакку тардуд нест, дарвозабон бо дасташ ба пои Масрур Ғафуров расид, ӯро афтонид. ҳамин ҷо Масрур тӯбро аз ӯ мегузаронад ва дарвозабони ҳариф зидди қоидаи бозиро вайрон кард. худи Масрур Ғафуров ки ҳамлагари марказии дастаи мо аст, барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. биёд бибинем ки аз ин имконияти худ Масрур чӣ гуна истифода мебарад. зарбаи ӯ ва ҳисоб иваз шуд. 1-2 дӯстони гиромӣ, аллакай дар ҷараёни қисми якуми рақобат футболбозони мо тавониста истоданд як голи ҷавобиро ба дарвозаи ҳариф равон кунанд. ин умедворкунанда аст ва мо мутмаин ҳастем ки дастаи ҷавонони кишвар дар идома боз ҳам метавонанд бозии беҳтар ва ҷолибтару хуберо пешниҳоди мо шумо кунанд. як бор дигар ҳолате ки пеналти буд ва аз он истифода бурда Масрур Ғафуров чӣ гуна зарбаро иҷро кард, барои мо шумо пешниҳод мекунам. тӯб аз майдон берун мешавад. бале, аут ба фоидаи бозигарони мо аст. хуб, дар бораи тағйиротҳо ман болотар ҳарф задам. бояд гуфта гузарам ки тағйиротҳо гӯем маҳдуд нестанд. дар нимаи дуюм боз студии мураббиёни мо метавонанд футболбозони дигарро ҳам иваз кунанд, махсусан он гурӯҳи бозигароне ки дар курсии футболбозони эҳтиётӣ ҷо гирифтанд. як нуктаи дигарро болотар мехостам ишора кунам. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор доштани Абубакр Сулаймонов ва Фатҳулло Олимзодаро, ҳарду бозигароне ки ба тими миллии кишвар ҷалб шуда буданд. асли сармураббии Гела Шекиладзе. Абубакр Сулаймонов дар чанд бозии охир имкониятҳо ҳам дошт ва Фатҳулло Олимзода ҳам акнун оҳиста-оҳиста ба тими миллии кишвар ҷалб шуда истодааст. бояд қайд кунам ки Абубакр Сулаймонов дар аввалин бозие ки ба ӯ имконият дода шуда буд, агар хато накунам бозии муқобили Сингапур буд моҳи сентябри соли гузашта, ба ҳамдастааш партофти головар анҷом дода буд. бисёр бозигари хуб ва муҳим аст дар маркази майдон барои мо. ба Фатҳулло Олимзода ҳунари бисёр хуб дорад. ин до ҳамагон медонанд. вазъияти хуби навбатӣ метавонад ба вуҷуд ояд. имконият ҳоло ҳам ҳаст. зарбаро мебинем ва ин зарба тавассути садгузорӣ бартараф карда шуд. Шабон Наимов шонси бисёр хуб дошт. бозигарони мо акнун бо ҷуръаттар бозӣ мекунанд ва тӯбро дар нимаи майдони ҳариф ба худ бармегардонанд. боз як ҳуҷуми дигарро ҳоло футболбозони мо мумкин аст ки роҳандозӣ намоянд. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар канори чап. баъд аз он ки тӯбро аз даст дод, футболбозии мо қоидаи бозиро вайрон кард. аммо чанд лаҳза пештар аз ин гузариши бисёр хуби Шабон Наимовро мо дидем. бубинед чӣ гуна ду нафарро аз сади роҳи худ дур мекунад, баъдан зарба мезанад, аммо зарбаи задаи ӯро дифогари марказии дастаи Беларус бартараф кард. боз як ҳуҷуми хатарноки дигар боиш шуд ки беларусиҳо, аммо ин вазъият бояд бартараф карда шавад ва аз удаи кор бозигарони мо на чандон хуб баромаданд, зеро партофте ки бозигари мо анҷом дод, яъне лаҳзае ки мехост тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кунад Миқдод Розиқов, тӯб рост ба назди бозигари Беларус омад ва баъдан бибинед чӣ гуна ӯ зарбаи хатарноке сӯи дарвозаи мо яку як бора равон мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. тавре мебинем дар ҳамон ҳолат
бархурди байни Микита Люкевич ва Миқдод Розиқов буд. хушбахтона осеби гирифтаи Миқдод Розиқов дар ҳамон ҳолат ҷиддӣ нест ва ӯ албатта бозиро давом дода метавонад. вақтам зиёд талаф ёфт дар нимаи якум. инак сонияҳои поёнии қисми якум ҷараён дорад ва ҳоло барои мо бояд маълум кунам ки чанд дақиқа вақт илова шуд ба қисми якум. 3 дақиқа вақт илова мешавад дар ҳамин лаҳзаҳо. норозигии сармураббии моро шумо ҳам дида истодаед. Милош Костич аз он нигарон аст ки зарбаи кунҷи таъин накард. дар ҳамон ҳолат довар Абдулло Давлатов. Азизбек Далиев бисёрам хуб. партофти навбатии тӯб боз ҳам ба канори рост то ба охир муборизаи Масрур Ғафуров ва футболбози ҳариф, аммо тавре мебинем дар ин мубориза Масрур комёб намешавад. бисёр партофти хуб аз сӯи Муҳаммадзода ба канори чап, аммо тавре мебинем дифогари канори чапи мо дар ҳамон ҳолат наметавонад тӯбро қабул кунад ва боз ҳам ҳамларо густариш бахшад. вагарна варианти бисёр хуб буд ва партофти анҷомдодаи Муҳаммадзода ҳам бисёр хубу саривақтӣ ба назар расид. бо як ҳаракат тӯбро ба канори чап равон кард, аммо мутаассифона ҳуҷуми мо боз ҳам густариш намеёбад. ҷовидон Хушбахтов, Масрур Ғафуров. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин ҳолат ва то анҷоми дақиқаи сеюм, яъне дақиқаи сеюми иловагӣ тавре мебинед ҳудуди 20 сония дигар вақт боқӣ мемонад. саҳнаи такрории вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи Микита Люкевич барои мо шумо ҳоло пешниҳод мекунам. ба ҳар ҳол довар иҷозат медиҳад барои ба пуррагӣ истифода бурдан аз ин вазъияти стандартӣ. партофти тӯбро дидем. Билол аввалин шуда ба тӯб мерасад ва довар чӣ ишора мекунад? пеналти расиши тӯб ба даст инҷо дида шуд ва фаъолии бозигарони мо дар ҳамин дақиқаҳо бубинед ба чӣ оварда расонид. бори дуюм ба фоидаи мо пеналти таъин мешавад дар ҳамин лаҳзаҳо. як бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед дар саҳнаи такрорӣ. ҷовидон Хушбахтов чунин ба назар расид ки таъхир кардааст, аммо на, партофти бисёр хуби ӯ ва тӯб ба даст расиданаш инҷо маълум аст. пеналти, зарба ва гол. Бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф. ин дафъа Масрур Ғафуров бо истифода аз пеналти ҳисобро баробар мекунад ва ҳисоб 2-2 мешавад. он ҷолибияте ки мо шумо интизор будем тақрибан дар 10 дақиқаи охири бозӣ ба назар расид ва ҳисоб бо ҳамин 2-2 мешавад. нимаи аввал дӯстони гиромӣ бо ҳамин ҳисоб ҷанбаст шуда истодааст. аллакай садои штаки довар ҳам баланд шуд ва даставо бо ҳамин ҳисоб ба танаффус мебаранд. умедвор мешавем ки ҳамин гуна ҷолибият дар қисми дуюми бозӣ боз ҳам нигоҳ дошта мешавад, махсусан ҷолибияте ки дар 10 дақиқаи поёнии нимаи аввал ба назар расид. ҳоло бошад танаффус.
игрок! Сзади игрок! Формула-55 объявляет о запуске прогноза на Евро-2024. Теперь вы можете бесплатно сделать прогноз на правильное распределение турнирной таблицы и выиграть потрясающие призы. 5 смартфонов Redmi Note 13 Pro. 3 консоли PlayStation 5. 5 подарочных карт на сумму 7555 самани. 5 подарочных карт на сумму 10555 самани. И наш главный приз – электромобиль BYD Song L. Не упустите свой шанс стать обладателем этих замечательных призов. برای پیوست شدن به موج سامان شما باید رسیور یا کم مدول دسترس نمایید. بعد از این باید موجگیر، رسیور و خود تلویزور را به سیم‌ها پیوست نمایید و آنها را فعال گردانید. در پولت اداره کننده تکمه منیو را پخش کنید و جستجوی اتوماتیک موج را انتخاب کنید. мехоҳед мустақилона ба мавҷи сомон пайваст шавед? пас ба яке аз идораҳои фурӯши мо ташриф оред. таҷҳизоти заруриро дастрас намоед ва онро мувофиқи дастурамал насб намоед. бачем мустақилона пайваст шудан ба мавҷи сомон осонтар аст аз он ки ба назар мерасад. мавҷи сомон, мавҷ дар ҳар хонадон.
Привет, брата. Привет, здравствуй. Команда идет? бори дигар дуруд мегӯем ба якояки шумо бинандагони азизу арҷманд ва ёдовар мешавам ки шумо бозии байналмилалии рафиқонаро бо иштироки дастаҳои мунтахаби ҷавонони то 20 солаи тоҷикистон ва беларус тамошо карда истодаед. Ин бозӣ дар варзишгоҳи талко аренаи шаҳри турсунзода сурат гирифта истодааст. нимаи аввал ғолибро гӯем бо бартарии куллӣ барои мо шумо муайян кардан натавонист, ҳарчанд албатта мо ба пуррагӣ танҳо дар мавриди бартарии яке аз дастаҳо дар қисми аввал метавонем ҳарф занем, чун қисми дуюм инак оғоз мешавад ва ёдовар мешавам ки 2-2 дастаҳо мусовӣ бозӣ карданду ба танаффус баромаданд. Бо ҳисоби 0-2 беларус пешсаф буд, аммо дар поёни нимаи аввал 2 дафъа бо истифода аз пеналти Масрур Ғафуров тавонист ба дарвозаи ҳариф гол занад ва бо ҳамин ҳисоб тавре мо шумо дидем баробар 2-2 шуд. каме нофаҳмӣ дар ибтидои қисми дуюм инҷо байни бозигарон ба назар мерасад. ҳамин ҳолатро такроран барои мо шумо пешниҳод карда истоданд ва дӯстони гиромӣ биёед акнун ҳайатҳои ҳар дастаро бори дигар ба хотир орем дар ибтидои қисми дуюми рақобат. ва тавре маълум аст дар ҷараёни бозии имрӯза бо дар назар дошти он ки бозӣ рафиқона аст, тағйиротҳо албатта сурат мегиранд ва ба ҷои як гурӯҳ аз бозигароне ки дар ҳайати асосӣ буданд, ҳоло аз курсии бозигарони эҳтиётӣ футболбозони дигар вориди майдон шуданд. хуб, дар мавриди ин тағйиротҳо ман ба пуррагӣ баъд аз чанд лаҳза гуфта мегузарам. хуб, дар қисми якум се тағйирот дар ҳайати дастаи мо буд. Акнун дар рафти қисми дуюм боз тағйиротҳои навбатӣ аст. аз ҷумла аз майдон гирифта шуд дифогар Амири Фарҳод ва ҳамчунин аз майдон гирифта шуд Азизбек Далиев, ба ҷои ӯ ба майдон баромад рақами 10 Фатҳулло Олимзода, ба ҷои Амири Фарҳод бозигари рақами 3 Руслан Салимов вориди майдон шуд. ҳамчунин дар рафти оғози қисми дуюм Билол Бобоев ҳам аз майдон гирифта шуд рақами 9, ба ҷои ӯ рақами 4 Бахтиёр Ғаюров ба майдон баромад. Рустам Камолов ҳам майдонро тарк кардааст ва ба ҷои ӯ футболбози дигар вориди майдон шуд. хуб, тағйиротҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. тавре ман болотар гуфтам, шумораи тағйиротҳо инҷо маҳдуд нест барои ҳар даста. барои мисол дар ибтидои нимаи дуюми рақобати якум байни ин ду дастаҳо якбора 11 футболбози худро сармураббии дастаи ҷавонони то 20 солаи кишвари Беларус Виталий Павлов иваз карда буд. дар нимаи якум танҳо як тағйиротро мо дар ҳайати дастаи Беларус дида будем. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Артём Соколовский вориди майдон шуда буд ва ба ҷои ҳамдастаи осеб гирифтааш Кирилл Малих бозиро давом дод.
خب از گروه بازیگرانی وارد میدان شده تیم جوانان کشور ابوبکر سلیمانوف رو هم یادآور شدن ممکن که با رقم 18 به میدان برآمد. نه اکنون تغییرات ها در هیئت دسته بلاروس رو هم برای شما بعد از چند لحظه معرفی میکنیم. اینجا به هجوم گذاشتن بازیگران دسته ما و طور میبینید فرصت پیدا نمیشود. خب سرکرده از دروازه‌بان تمام بازیگرانی که در میدان در قسم یکم بودند به استثنای دفاعگر رقم 2 تغییرات صورت گرفته است. تنها دفاعگر رقم 2 یهور باشکو و فوتبالبازی که در قسم یکم گفتیم با جای کریل مالخ به میدان برآمده بود ارتیم ساکالوفسکی، دیگر فوتبالبازان عوض شدند. از جمله دروازه‌بان احتیاطی رقم 1 کنستانتین баратинский, дифогарон рақами 4 Павел опять Сопанак, рақами 5 Микита Кондраценя, рақами 25 Михаил Александров, рақами 6 Денис Николаев, рақами 17 Даниил Халиата, рақами 10 Марк Мокин, рақами 11 Янис Авсенников. از گروه فوتبالبازان احتیاطی دسته بلاروس وارد میدان شدند. اینجا کارت زرد نشان داده می شود از سوی داور به بازیگر رقم 6 دسته جوانان بلاروس و طور بالاتر گفتیم با این رقم دنیس نیکولایف بازی میکند. برخورد بسیار هم جدی بود و با فوتبالبازی ما حالا کمک طبی لازم است. طور بالاتر گفتیم در بازی قبلی 11 نفر اول برای دسته بلاروس کاملا فوتبالبازان دیگر بودند، یعنی بازیگرانی بودند که اکنون در نیمه دوم رقابت امروزه در میدان هستند. آنها با برتری یک توپ به تنفس برآمدند، اما بعدا بازیگرانی که وارد میدان شدند همین برتری را نگاه داشته نتوانستند و گل زده بازیگر ما ایباد اکرام‌الدینوف در دقیقه 2 ایلوگی حساب را برابر کرده بود. ادامه حمله بازیگران ما اینجا ممکن است به نظر رسد. تا به آخر مبارزه را میبینیم و داور ویران شدن قاعده بازی را به اعتبار میگیرد. فتولا علیم-زاده به خطا راه داده است. دکترش در نسبت او قاعده بازی ویران کرده شد. در همان حالت زود پس به خودی فتولا اینجا پرتافت تو به سوی او، اما طوره میبینید ارسال تیروری تو به سوی فتولا علیم-زاده بعدا از جانب دفاعگران دسته بلاروس ویران کرده شد. در نیمه دوم دیگر فکر میکنم حجت به تکرار هیئت‌های هر دسته نیست. دوستان گرامی، چون من بالاتر گفتم که شماره تغییرات زیاد بود و همه بازیگران نو به میدان برآمده رو با اونهایی که در میدان هستند تکرارا یادآور شدند. جاویدان خوشبختov نه اونقدر پرتافت خوبی توپ رو انجام داد. باز یک بار دیگر از اوت باید توپ را فوتبالبازان ما به بازی درآورند. نه، اکنون توپ از پای بازیگر ما از میدان بیرون می شود. پاسی بسیار خوب با کنار چپ. ادامه حمله رو میبینیم. ارسال توپ هم هست و در لحظه قبلی البته دروازه‌بان هنگام برآمدن از موقع خود کنستانتین وراتینسکی چندان خوب و باوری بخش حرکت نکرد. پرتافت توپ باشد از سوی دفاعگر ما بختیار غیوروف انجام داده شد.
ба майдон баромадани ним муҳофизатгари марказӣ дар ҳайати мо бибинед чӣ гуна барои иваз шудани рафти бозӣ таъсир расонида метавонад. ва мо оҳиста дида истодаем ки чӣ гуна бо партофтҳои бисёр ҳам хуби худ Аббак Сулаймонов ҳамлаи дастаи моро роҳандозӣ мекунад. Як бор дигар мебинем ҳолатеро ки бархурди футболбозон дар ҳамон лаҳза ба назар расид ва иштибоҳ аз сӯи Бахтовар Ғаюров буд. ростӣ бояд эътироф кунем ки дар ҷараёни қисми якум махсусан то наздикии дақиқаи 40 чандон бозии дастаи ҷавонони кишвар хуб набуд. ва дар як ҳолате ки Масрур Ғафуров фишор овард ба дифоъгар тавонист аз ӯ тӯбро бигирад. баъдан ҳаракати ӯ сӯи дарвозаи ҳариф буд. дарвозабон қоидаи бозиро бар муқобили ӯ вайрон кард ва пеналтиро самаранок истифода бурду тавонист ҳисобро 2-1 кунад. ва баъдан боз ҳам дар дақиқаҳои илова гардида махсусан дар дақиқаи сеюм илова гардида футболбозони мо ҳуқуқи иҷрои зарбаи пеналтиро кор карданд. инҷо вазъияти хатарнок ба вуҷуд меояд. фурсати бисёр хубе буд дар ихтиёри бозигари рақами 11 ҳайати дастаи Беларус Денис Авсенников. ва тавре мо шумо медонем ин ҳамон бозигаре аст ки дар бозии якум ба задани гол муваффақ шуда буд. як бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба партофти тӯб ба самти ӯ чӣ гуна бо шонаи худ тӯбро қабул кард ва баъдан кӯшиш кард зарбаро равон намояд. خب حالا اکنون با فوتبالبازی نوبتی مایوری تیبی لازم است. این فوتبالباز مقداد روزیخوف است. بیشتر از بازیگرانی که با حیات جوانان تا 20 ساله کشور جلب شدند عضو دسته برقچی شهری حصار هستند. اما در برابر آنها هستند بازیگرانی که از باشگاه دیگر هم جلب گردیدند. برای مثال دروازه‌بان اساسی ما محمد عبدالاحدов در بازی امروز اصلا دروازه‌بان دسته پنجشیر است. خب عزیزبек دلیف که در قسم یکم در حیات اساسی بود از دسته خوجند می باشد. محمدزاده از دسته روشنی کولوب است. الکساندر موخین بالاتر گفتیم که بازیگری ما در کشور روسیه می باشد. خوب همچنین از میانی بازیگرانی که در کرسی فوتبالبازان احتیاطی قرار داشتند خب فتح‌الله علیم-زاده باز یک لیگانری ما که در چمپیوناتی قزاقستان بازی میکند. یکی از امیدهای اساسی ما در هیئت این سن و سال است. عزیزبек موراتов بازیگری است که در هیئت جوانان دسته اسخط بازی میکند. خیلی خوب با فشار گذاشتن با پرسینگ گذاشتن بازیگران ما و نتیجه ببینید توپ با اختیار بازیگران ما گذاشت. و مربی هم همین چیز رو طلب میکند که فعالتر باشن، بهتر و خوبتر فشار آورند و توانند در لحظه‌های ضروری توپ رو از حریف گرفته باشند، مخصوصا در حالت‌هایی که این چیز بسیار خوب امکان پذیر است. جاویدان خوشوقتов با یک پاس می‌خواست توپ را به حمله‌گر خود رساند اما موفق نشد. حمله بازیکن دسته بلاروس رو می‌بینیم. افسینیکوف پاسی او ادامه حمله اینجا افساید باید باشد. بله افساید وجود داشت برای بازیگری رقمی 6 دنیس نیکولایف. یک بار دیگر همین حالت را برای ما و شما از زاویه دیده که افساید وجود داشت از اون نوارهای دوربینه که البته حالت افساید را نزدیک نشان داده میتواند پیشنهاد هم کردند. مبارزه دوام دارد تا با آخر اینجا تلاش بازیگران، اما در این مبارزه طور می‌بینید فتح‌الله علیم-زاده کامیاب نشد.
як ба ҳар ҳол ҳаракати охирини ӯ боис бар он гардид то ҳариф мувозинатро аз даст диҳад ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуду аут ва фоидаи бозигарони мо аст. Аббак Сулаймонов паси ӯ аммо хуб фикр карда буд, лек дуруст иҷро карда натавонист. ва дар ин ҳолат акнун дифогари мо давра мебинед Комрон Ҳакимзода ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ вориди майдон шудааст. аз ҳудои бартараф кардани анамон ҳолат баромад. хуб эътирози мураббии дастаи ҷавонони то 20 солаи Беларус инҷо ба назар мерасад. ба фикрам аз анамон ҳолатҳои баҳсноки охир каме ба ташвиш афтодааст. Виталий Павлов дар нимаи якум дӯстони гиромӣ дастаи Беларус тавонист дар дақиқаи 4 ҳисобро кушояд. голи бисёр зебо буд аз вазъияти стандартӣ бо зарбаи дақиқи худ Микита Шаула бозигари рақами 7 ҳисобро кушод ва баъдан дар дақиқаи 35-уми рақобат мо голи задаи Артём Соколовскийро дидем. ин ҳамон футболбозе буд ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад ва пеналтиро бехато иҷро кард. бозигарони Беларус дар нимаи майдони мо тӯбро ба ихтиёри худ гирифтанд. боз як партофти дигар ба канори рост. Овсянников аммо инҷо тӯбро аз даст медиҳад ӯ. Бахтиёр Ғаюров партофти тӯб ба маркази майдон. муборизаи бозигарони мо давом дорад, аммо дар ин ҳолат мо натавонистем тӯбро соҳиб шавем. акнун ҳуҷуми беларусиҳо тавассути канори чап боз роҳандозӣ шуда истодааст. ва зарбаи бисёр хатарнокам буд. дар ҳамин ҳолат аси бозигари рақами 6 Денис Николаев. хуб тағйирот дар ҳайати дастаи мо аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебарад Юнус Исматуллоев, бозигаре ки дар ҳайати дастаи Барқчӣ ҳунарнамоӣ мекунад. ва тавре мебинем Юнус Исматуллоев ба ҷои Миқдод Розиқов вориди майдон шуда истодааст. дар ҳайати дастаи мо дӯстони гиромӣ аз он гурӯҳи бозигароне ки аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд ва то ҳамин лаҳза бозӣ карда истоданд, ман метавонам дарвозабон Муҳаммад Абдулаҳадов, капитани даста дифогар Баракатулло Неъматуллозода ва ҳамчунин агар хато накунам бозигари рақами 8 ним муҳофизатгар Ҷовидон Хушвақтов ҳастанд ки дар майдон боқӣ монданд. дигарон иваз шуданд. бисёр ҳамзебо инҷо ҳаракатҳои бозигарони мо тавассути канори рост ва чӣ ишора мешавад? чизе нест. аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. бисёр суръати баланд дошт Фатулло Олимзода тавассути канори рост ва идомаи ҳаракатҳои ӯро инҷо диданатон мумкин. аммо дифогари дастаи Беларус дар ҳамон лаҳза аз ӯдаи кори худ, аз ӯдаи рисолати касбии худ дар ҳамон лаҳза гӯем хело хуб баромад. варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода баъд аз таъмиру таҷдиди пурра
тавре маълум аст акнун имкон дорад бозиҳои бисёр муҳиму бузурги байналмилалиро ҳам қабул кунад баъд аз таъмиру таҷдиди ин варзишгоҳ суперҷоми кишварамон бошад ки дастаҳои истиқлол ва равшан дар ҳамин майдон сурат гирифта буд ва инак имрӯз бори дуюм аст ки дастаҳои ҷавонони тобисолаи тоҷикистон ва беларус бо ҳам дар ҳамин майдон бозӣ мекунанд. интизор меравад тобистони имсол боз бозиҳои мусобиқаи кафа ҳам байни ҳайъатҳои ҷавонони тобисола дар ҳамин майдон барпо шавад. корти зард ба бахтовар ғайюров нактараш дифогари мо ва ҳамчунин ба бозигари дастаи беларус бо рақами 15 радзиван инҷо корти зард нишон дода шуд. ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти бисёр ҳам ҷиддии хатарнок аст ва дар ин ҳолат баъд аз бархурде ки буд аллакай садои хуштаки довар абдулло давлатов баланд шуд. як бори дигар биёед бибинем ҳолатро. анам инҷо бархурди бисёр ҷиддӣ ва баъд аз он аллакай мову шумо мебинем ки чӣ гуна вайрон шудани қоидаи бозӣ воқеан ҳам дида мешавад. радзивон ҳамон бозигаре ки чанд лаҳза пештар аз ин корти зард гирифта буд ба дарвозабони мо бархӯрд. тағйиротҳо ба бозии дастаи мо таъсири худро расонидан. ҳуҷумҳо зиёдтар шуд. махсусан амалу ҳаракатҳои инфиродии бозигарони мо қобили таваҷҷӯҳ аст. инҷо акнун фатҳулло олимзода ишора бар он дорад ки каме осеб гирифтааст, аммо довар дар ҳамон лаҳза ва ҳамчунин довари канорӣ вайрон шудани қоидаи бозиро надиданд. баракатулло неъматуллозода тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ дуртар кард. муборизаи футболбозони ҳар ду даста давом дорад ва дар ин ҳолат акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи даниил ҳалиата ба назар расид. фатҳулло олимзода тӯбро нигоҳ медорад. маҷбур шуд ба қафо пас диҳад. бештар маҳз каноре ки фатҳулло бозӣ дорад фаъол аст ва ин ҳам беҳуда нест. дӯстони гиромӣ, ӯ тобистони соли гузашта аз ҳайати дастаи равшан ба чемпионати кишвари қазоқистон рафт. дар дастаи равшани клуб ҳам мавсимро бисёр хуб шурӯъ карда буд фатҳулло олимзода. маслан ӯ яке аз беҳтарин футболбозони наврасу ҷавон дар кишвар эътироф мешавад. инҷо вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи беларус. хуб доварчӣ ишора мекунад бозӣ бояд давом ёбад. фатҳулло бисёр ҳам зебо инҷо ҳарифро дар ғафлат гузошт, аммо ҳаракати баъдӣ агар боз ҳам дақиқ мешуд имкон буд бозигарони мо ҳуҷуми бисёр хубе ташкил кунанд. абубакр сулаймонов чандон комёб нашуд ва дар ин лаҳза дарвозабон бояд сари вақт мебаромад. аз удаи кори худ ҳам мебарояд муҳаммад абдулаҳадов.
Бахтовар Гаюров. Пас ба марказ. خب دوستان گرامی در مرکز میدان از گروه بازیگرانی که از ابتدای قسم یکم در میدان هنرنمایی را دوام میدادند محمد زاده و باقی ماندنش را هم یادآور شدن هم لازم است. Аббак Сулаймонов. паси ӯ ба ҳамдасташ инҷо андар якдигар бозӣ кардани футболбозони мо, аммо тавре мебинем доварон ягон қоида вайронкунин ҳолат намебинам. Фатулло Олимзода бошад дар замин хобидааст. ва ба хотири эътироз баён кардан ба қарори довар ва шикоят кардан ба довари канорӣ инҷо ба яке аз бозигарони мо боз ҳам корти зард нишон дод Абдулло Давлатов. хуб Аббак Сулаймонов бо баргаи зард маълум мешавад ки ҷазо дода шудааст. вазъияти хатарноки навбатӣ ва тавре мебинед аз масофаи дур бисёр ҳам зарбаи хатарноке иҷро мешавад. Як бори дигар такроран мебинем ҳаракатҳои хатарноктарин футболбози дастаи ҷавонони то 20 солаи Беларус Денис Овсянниковро. гузариши бисёр хуб тавассути канори чап аз сӯи бозигари дастаи Беларус ва бубинед чӣ гуна дриблинги хуб ҳам доштааст. дарвозабони мо бисёр олӣ ҳаракат мекунад. Муҳаммад Абдулаҳадов ва ҳамон ҳолатро бартараф карда тавонист. вариантҳои хуб аст барои густариш бахшидани ҳамла. инҷо каме албатта саросемагии бозигарони мо панд дод ва имкон надод ки ҳуҷум зуд густариш ёбад. Аббак Сулаймонов паси ӯ идомаи ҳамларо мебинем. Фатулло Олимзода бо дриблинги худ аз як нафар мехоҳад гузарад, то ҷои муваффақ ҳам шуд. аз нафари дуюм ҳам гузашт. тӯб аз майдон берун нашудааст. Масрур Ғафуров имконияти зарбазанӣ барои ӯ пайдо нашуд, аммо паси бисёр хубро ба ҳамдастааш равон кард. бисёр муборизаи хуб буд дар ҳамон лаҳза Масрур Ғафуров. аслан дар лаҳзаҳое ки ӯ дар майдон аст бубинед чӣ гуна то ба охир талош мекунад барои ҳар як пасе ки ба самти ӯ равон мешавад. ҳуҷумкунандаи марказӣ бояд ҳамин гуна бошад. то ба охир барои ҳар як тӯбе ки ба ӯ равон мекунанд бояд мубориза барад. ва қоидаи бозӣ дар ин ҳолат вайрон мешавад. акнун ба хато роҳ дода истодааст Бахтовар Ғаюров. ва биёед ҳамон ҳуҷуме ки чанд лаҳза пештар аз ин буд бо иштироки дастаи ҷавонони кишварамон такроран бубинем. инҷо то ба охир талош кардани Фатулло Олимзодаро бояд ишора кунем ва баъдан дар анамин лаҳзаҳо муборизаи Масрур Ғафуровро. ҳарчунанд чунин ба назар мерасед ки дифогари рақами 4 Павел наздик аст барои бартараф кардани ҳамон ҳолат, аммо ӯ мубориза бурд ва Масрур Ғафуров аз Павел ҳам тавонист тӯбро ситонаду баъдан пас диҳад ба ҳамдастааш. Фатулло Олимзода бубинед ки ҳамин лаҳзаҳо ба маркази майдон меояд, чӣ гуна таваҷҷӯҳи ду бозигари ҳарифро ба худ ҷалб мекунад ва ин албатта дар лаҳзаи ташкили аксилҳуҷум метавонад кӯмак кунад, аммо беларусиҳо дар ин байн ҳуҷуми худро ба нуқтаи ниҳоии мантиқӣ ҳам оварда расониданд. партофти тӯб натиҷа надод, аммо зарбаи баъди бисёр хатарнок буд. инҷо имконияти навбатиро бозигарони мо акнун пайдо мекунанд. шонси бисёр хуб аст. Шабон Наимов то ба охир мубориза мебарад, аммо тӯбро аз даст медиҳад. агар зудтар ва каме барвақттар пас медод, шояд барои ҳамдастаояш вариантҳои дигари
равнақ додани ҳамон ҳамла густариш бахшидани ҳамон ҳуҷум боз ҳам пайдо мешуд. дасти канори чап боз як ҳуҷуми дигарро бо иштироки бозигарони дастаи Беларус мебинем. Во чӣ гуна бубинед дар ин ҳолат вазъияти хатарнок аст. ҳамин гузаришҳое ки тавассути канори чап аст дар ҷараёни қисми дуюм барои мо хавфу хатари зиёдеро эҷод карда истоданд. бори дигар метавонед бубинед ҳаракатҳои бозигари рақами 10 Марк Мокинро. Туп дар майдон боқӣ монд, ҳуҷумро давом додан мумкин. Инҷо вазъияти хатарнок аст. Марк Мокин ирсоли туп ба сӯи ӯ ва бубинед чӣ гуна ҳолат ба вуҷуд омада истодааст. Оҳиста-оҳиста дигар бора беларусиҳо ташаббуси бозиро ба дасти худ мегиранд. дар нимаи аввал бештари вақт онҳо фаъолтар буданд, онҳо бо туп зиёдтар кор мекарданд, вазъиятҳои хатарнокро маҳз онҳо зиёдтар ба вуҷуд оварданд. ва дар 10 дақиқаи поёнии қисми якум мо баъдан тавонистем бозии хубу бисёр ҷолиберо нишон диҳем. ду имконият, ду пеналтии коркардаамон боис бар он шуд то ҳисоб баробар шавад. Масрур Гафуров тупро нигоҳ медорад, паси ӯ аммо то ба ҳамдастааш рафта нарасид. дар маркази майдон бозигарони мо тупро ба худ баргардониданд. боз ҳам канори рост фаъол аст. канори чапи мо дар рафти қисми дуюми рақобат умуман гӯем фаъолияш дида намешавад. хуб, тағйиротҳои навбатӣ дар ҳайати дастаи ҷавонони кишвар. аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 12 Шабон Наимов ва ба ҷои ӯ бо рақами 27 Меҳрубон Ҳамидов мебарояд. ҳамчунин ҳоло бозигари рақами 14 Ориён Меҳр Холиқзода бояд ба майдон барояд. ӯ ба ҷои Масрур Гафуров бозиро давом медиҳад. ва дӯстони гиромӣ бояд гуфта гузарам ки агар хато накунам қаблан номунасаби Ориён Меҳри Нуриддин буд ва ба ин тартиб маълум мешавад ки насаби худро иваз кардааст ин футболбоз. ҳоло акнун бо насаби Холиқзода ҳунарнамоӣ мекунад Ориён Меҳр. бисёр номи зебоам дорад албатта. андаке нофаҳмӣ байни бозигарони мо буд дар лаҳзае ки Фатҳулло тавассути канори рост партофти тӯбро анҷом дод. аллакай ҳамдастҳояш аз ҳаракат боз монда буданд ва умуман онҳо ба ҳамон самт нарафтанд ва талош ҳам накарданд ки тӯбро ба даст оранд. шояд ду-се маротиба тавассути канори чап ҳам бозигарони мо кӯшиш мекунанд ҳуҷумҳои худро роҳандозӣ намоянд. дар ин байн акнун Беларус боз ҳам ба ҳамла гузашта истодааст ва боз ҳам Овсянников бубинед чӣ гуна фаъол аст. 3-4 бозигари моро дар гирду атрофи худ ҷамъ овард ва баъдан кӯшиш кард ки партофти тӯбро анҷом диҳад. дар як ҳарбаҳо дар муборизаҳои 1-1 муваффақ шудан ба бозигарони мо дар баробари ҳамтоёни худ аз Беларус мушкил аст. аммо аз нигоҳи ҳунару маҳорати техникӣ албатта маҳорати бозигарони мо аз ҳариф камоӣ надорад. ҳатто метавонам бигӯям ки дар бисёре аз ҳолатҳо аз нигоҳи ҳунару маҳорати инфиродӣ беҳтарам ҳастанд бозигарони мо.
دوستان گرامی، ورود به ورزشگاه تالکو آرنا در روزهایی که دو بازی بین‌المللی رفیقانه با اشتراک دسته‌های منتخب جوانان تابی سالهای تاجیکستان و بلاروس صورت گرفت آزاد بود، یعنی مخلصان میتوانستند بدون خریداری بلیت به بازی ها وارد شوند و امروز شماره مخلصان به نظرم از بازی یکم که اونجا 500 نفر تشریف آورده بودند زیادتر است و در رفت این بازی مخصوصا در حالتهایی که گل ها به قید گرفته شد طور مشاهده کردم من بسیار خوب مخلصان مخصوصا گروه مخلصان نورس و سن سالی گویم تا 10 ساله که اینجا چون گویم کودکان نورسان هم زیاد بودن خیلی خوب دسته جوانان کشور را دستگیری کردن. من فکر میکنم با همین گونه بازی ها هرچی تشویق ترغیب زیادتر کردن لازم تا مخلصان بیاین و دسته جوانان کشور را دستگیری کنند. خواه این دسته نورسانی تا 17 ساله ما باشد، خود دسته جوانان، خود دسته المپی تا 23 ساله کشور و فکر میکنم مهر و محبت مخلصی در وجود کودکان نورسان از همین دوره انکشاف می‌یابد. آنها با همین چهره ها به وای میرسند که بعدا یک قسم این بازیگرانی که در حیات دسته جوانان کشور بازی میکنند فوتبالبازان تیم ملی کشور خواهند بود و در بهترین باشگاه‌های داخل و خارج کشور هنرنمایی باید کنند. و همین لحظه هم بسیار فعالی مخلصان در میدان احساس میشد. در صحنه تکراری شما وجود داشتن افساید را بار دیگر دیدید. فتولا علیم-زاده تا با آخر مبارزه میبرد. اینجا تلاشی نوبتی بازیگران ما و قاعده بازی ویران شد. آریان مهر خالق‌زاده دوره داورش را کرده ایستاده است. در مبارزه با دفاعگر رقم 4 حریف قاعده بازی را ویران کرد. دهه آخری بازی هم شروع شد. دوستان گرامی در قسم دوم ما شاهد گل نشدیم. در نیمه اول طور بالاتر گفتم 4 گل به ثمر رسانیده شد. باز یک مورد دیگری که قاعده بازی ویران شد. فتولا علیم-زاده زود تلاش کرد توپ را با بازی درآورد، اما اگر اهمیت داده باشد بازیگر دسته بلاروس پیش راهی فوتبالبازی ما رو گرفت. همین گونه حالت در قسم یکم بود. فوتبالبازان ما باشد از بی اهمیتی خود اجازه دادند تا حریف زود توپ را با بازی درآورد. البته اون در مجموع به یگان وضعیت خطرناک آورده نرسانید، لیکن بار دیگر از اون دولت می‌دهد که در بعضی از حالت‌ها فوتبالبازان ما توجه خود را بر رفت بازی به پرگی روانه نمیکنند که این البته باید اصلاح شود. این باید چنین نباشد و استادی مربیان کشور هم در همین زمینه باید کار را جانک نمایند و بهتر هم به راه مانند. فتولا خود تصمیم میگیرد که با استفاده از مهارت انفرادیش وضعیت خطرناک ایجاد کند، اما او موفق نشد. هم دستایش باشد تلاش دارند. Овсянников
пешироҳи ӯ гирифта шуд ва бисёр ҳам хуб аз ӯ тӯбро гирифта тавонист дар ҳолати қаблӣ муҳаммадзода. Аббак Сулаймонов паси ӯ идомаи ҳамларо инҷо мебинем, аммо товар вуҷуд доштани қоида вайронкуниро ҳам ба эътибор мегирад. зидди Меҳрубон Ҳамидов қоидаи бозӣ вайрон шуд. خب اسد زیاد حالت‌های بودند که برخوردی بین فتح‌الله علیم‌زاده و فوتبالبازان حریف دیده شد و ببینید هر لحظه بسیار برخوردهای دردناک و پرشدت با فوتبالبازان حریف دارد در میدان فتح‌الله علیم‌زاده. اما با وجود این باوری که با او کرده شده است همچون یکی از بازیگران خوب و اساسی برای همین سن و سال او کوشش کرده است ارزنده با همین گونه باوری ها امروز نمایش کند و باعث یک لیدر در میدان باشد. طبیبان اشاره میکنند که همش خوب است و او بازی رو دوام داده میتواند. ابوبکر سلیمانوف ارسال توپ به سوی او، البته بعضا وقت چنین هم کردن لازم است، یعنی در نظر دارم با وجود آن که ما میدونیم از این قد قامت صاحب برتری نمیشویم، ولی در رفت بازی بعضا وقت همین گونه ارسال های بلند و طویلی توپ رو انجام دادن. فکر میکنم چندان بد نیست، چون همه وقت با یک روش با ترکیب بروی ها از وضعیت های استانداردی استفاده بردن هم شاید چندان 100% درست نباشد. در مرکز میدان توپ به اختیار بازیگران ما گذشت. ابوبکر سلیمانوف پاسی بسیار خوب را فکر کرده بود اما با پورگی اجرا کردن نتوانست. ادامه حمله را میبینیم و اینجا توپ را دورتر از خود رها میکند فتح‌الله علیم‌زاده. در نتیجه توپ از دست رفت، ولی همدستای دیگرش این خطای او را جبران کردند. توپ در دست بازیگران ما باقی میماند، در پای بازیگران ما و ادامه تلاش‌های فوتبالبازان ما اینجا ثمر نآورده است. از حد زیاد حرکت‌های انفرادی دوستان گرامی اینجا دیده میشود. بعضا وقت دیوارهای بسیار مستحکم خط دفاع را با اندر یکدیگر بازی کردن، با ترکیب برای ها، با پاس‌های کوتاه و دقیق و میانه به یکدیگر گذاشتن ممکن است. بختیار خیورов و این پرتافت کاملا به هدف اجرا می شود. ضربه کنجی به فایده دسته بلاروس است. پرتافت توپ را دیدیم تا با آخر مبارزه هم صورت میگیرد اما به نتیجه. خب از گروه بازیگران احتیاطی ما در رفت رقابت طور میبینیم دو دروازه‌بان بهروز بختیارزاده و ظفر بهرالله‌زاده امکانی به میدان برآمدن را پیدا نکردند. همچنین از گروه بازیگران دیگری که در کرسی فوتبالبازان احتیاطی قرار داشتن امید کمالوف و ایباد اکرامیدینов تا همین لحظه
ба майдон набаромаданд ки ҳоло баъд аз чанд лаҳза мо тағйиротҳоро хоҳем дид. инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи Беларус. топ дар майдон боқӣ монд. ва бубинед чӣ гуна ҳуҷуми хуберо аз навонҳоро андозӣ карда истоданд. бисёр вазъияти хатарнок аст дар дохили ҷаримагоҳи мо. ба вақти мо ин ҳолат бартараф шуд. Денис Овсянников воқеан ҳам ҳунару маҳорати бисёр хуб доштанаш бори дигар дар рафти бозии имрӯза дида мешавад. офсайд аст акнун. хуб, дар дақиқаи 90-уми бозӣ инак боз тағйиротҳои навбатӣ дар ҳайати мо ба назар мерасад. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ бояд футболбозон ба майдон бароянд. аз ҷумла аз майдон гирифта мешавад Фатҳулло Олимзода рақами 10 ва ба ҷои ӯ рақами 26 Ибод Икромиддинов мебарад. ҳамчунин футболбози рақами 22 Умед Камолов ба ҷои ҳамдастааш ки бо рақами 5 бозӣ мекард Муҳаммад Муҳаммадзода вориди майдон мешавад. ҳолати ҳуҷуми охирини беларусҳо ки он ҷо офсайд буд такроран барои мо шумо нишон дода шуд ва ба таври возеҳ худи шумо ҳам дидед ки чӣ гуна офсайд дида шуд. вақти асосӣ ҳам хотима ёфт. 4 дақиқа вақт илова мешавад. дӯстони гиромӣ, хатои бисёр дағале буд аз сӯи футболбози рақами 5 дастаи Беларус. дар ҳолати қаблӣ Никита Кондрасения, аммо мо аз он иштибоҳи ҳариф истифода бурда натавонистем. ҳуҷум давом меёбад, зеро топ дар ихтиёри бозигарони дастаи Беларус аст. ҳарчанд бар муқобили ним муҳофизатгари дастаи мазкур Артем Соколовский бозигари мо каме ба иштибоҳ роҳ доду қоидаи бозиро вайрон ҳам кард. бозии дуюми байналмилалии рафиқонам бо ҳисоби мусовӣ бо иштироки дастаҳои ҷавонони тобисолаи Тоҷикистон ва Беларус наздик аст ки хотима ёбад. ёдовар мешавам ки 3 рӯз пештар аз ин 7 июн дар ҳамин майдон дар ҳамин варзишгоҳ 1-1 мусовӣ байни ҳам бозӣ карда буданд дастаҳои ҷавонони Тоҷикистон ва Беларус ва дар он бозӣ аслан бозигарони мо танҳо дар дақиқаи дуюми иловашудаи охири бозӣ бо голи задаи Ибод Икромиддинов ҳисобро баробар карданд. аммо имрӯз дар қисми якум ҳамаи 4 гол ба ҳадаф расонида шуд аз ҳар ду ҷониб ва дар қисми дуюм мо дигар шоҳиди гол нашудем. бархурди навбатӣ байни бозигарон инҷо ба назар расид. Денис Овсянников дар мубориза бо футболбози мо Бахтиёр Ғаюров, нақтараш Бахтовар Ғаюров қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло вақт аст, албатта ҳоло шояд имкон ҳам пайдо шавад барои бозигарони мо, аммо каме бо ҷуръаттар мубориза бурдан лозим, каме ба таври ҷиддӣ дар нимаи майдони ҳариф талош кардан лозим, зеро имкониятҳо ҳам буданд. топ ба ихтиёри бозигарони дастаи Беларус мегузарад. довар ишора мекунад ки ягон қоида вайронкунӣ набуд дар муборизаи бисёр ҷиддие ки дар маркази майдон дида шуд. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Беларусро мебинем. партофти ту вазъияти бисёр ҳам хатарнок аст. офсайд аллакай эълон карда буд довар, аммо бо вуҷуди ин дарвозабони мо дар ҳамон лаҳза Муҳаммад Абдуллаҳадов тавонист ҳолати ба вуҷуд омадаро бартараф намояд. биёд як бор дигар мебинем. бале, инҷо ошкор аст, рӯшан аст, мисли рӯз ки офсайд вуҷуд дошт.
аз дақиқаи 4 илова кардаи довар ҳудуди 30 сонияи дигар боқӣ мемонад, ҳатто камтар аз он. дар ин байн мо ягон ҳуҷумро мебинем ё на? беларусҳо талош карданд охирин ҳуҷуми онҳоро шояд мо шумо дида бошем ва бояд бозигарони муҳаммад якал як ҳуҷуми дигари бисёр ҷолиберо дар поёни рақобат пешниҳод кунанд. توپ با نزد دروازه‌بان ما آمد و با ضربه او با همین رقابت دومی بین‌المللی رفیقانه میان دسته‌های منتخب جوانان تا 20 ساله تاجیکستان و بلاروس خاتمه یافت. بازی امروز 2-2 مساوی خاتمه می‌یابد و هر دو بازی تبر ما شما می‌بینیم غالب را معین نمی‌کند. امیدوار باشیم که دسته منتخب جوانان تا 20 ساله کشور در آینده باز هم آمادگی را جدی‌تر برآورده می‌مانند و می‌توانند با غلبه‌ها و بازی‌های بسیار خوب خاطر مخلصان فوتبال میهن را شاد و خورسند گردانند. بسیار سپاس می‌کنم که طول این مدت ما را همراهی کرده. در نزد میکروفون شورای پرویز محمد امین بود. گروه ایجادی و تکنیکی شبکه‌های تلویزیونی ورزش و فوتبال این گزارش مستقیم را از ورزشگاه تالکو آرنا شهر ترسونزاده تحت راهبری کارگردان فیروز بختیبکov و یاوری او ضیاءالدین سفرов برای شما آماده کردیم. تا دورهای دیگر صحتمند و موفق باشید. خیر دوستان گرامی. Сзади игрок! Ближе. Фор! Делай! Нам он ему баграх. Ега, далее, Ега! Ега, далее! Пас! Один отстать! Дай! Watch out!